салом бинандагони гиромӣ, намоиши навбатии аз сомонаи телевизиони Баҳористонро манзури шумо мегардонем. чун ҳамешагӣ тариқи ин барнома мо ба пешниҳоду дархости истифодабарандагони сомона ҷавоб гуфта онҳоро аз навигариҳои шабака хабардор менамоем. тамошобинони азиз, тавре медонед имрӯз рӯзи модарро ҷашн гирифта истодаем. аз ин рӯ қисми зиёди барномаҳо ба ин рӯз бахшида шудаанд. чун медонем имрӯзҳо занон низ дар соҳаҳои гуногуни ҷомеа фаъолона кору фаъолият доранд. аҳли эҷоди шабака кӯшиш намуд то дар барномаҳои худ занону бонувонро даъват намуда баланд будани мақоми занро дар ҷомеаи имрӯза ба мову шумо нишон диҳад. модарони азиз, бори дигар шуморо бо 8 март рӯзи модарон табрик менамоем. шабакаи Баҳористон дар ҳама ҷашну идҳо кӯшиш менамояд то барномаҳои ҷолибу идонаро пешкаши шумо гардонад. масъулини ҳар як идора кӯшиш намуд то тавассути барномаҳои худ маълумотҳо ва хабарҳои нав ба шумо пешниҳод намояд. дар ин рӯзҳои баҳорӣ низ аҳли эҷоди шабака якчанд намоишу гузаришҳоро бахшида ба рӯзи модар таҳия намояд. аз ҷумла консерти идона бо номи меҳри модар бахшида ба ин рӯз дар маркази кӯдакон ва наврасони шаҳри душанбе бо иштироки сарояндагону мутрибон ва раққосаҳои соҳибистеъдод аз мактабҳои мусиқии кишварамон, ғолибону иштирокчиёни шоу барномаи озмуни парвин ва кӯдакону наврасони соҳибистеъдод ки пайваста бо шабакаи мо ҳамкорӣ доранд, бо сароидани сурудҳо дар васфи модар, баҳор ва табиати зебои кишварамон ин базмро боз ҳам ҷолибтар намуданд. тавре медонем бонувон низ имрӯз дар соҳаи варзиш фаъолияту дастовардҳои назаррасро нишон дода истоданд. барномаи варзиши офарин низ ин шумораи худро пурра ба гулдухтарон бахшид. дар намоиши навбатии хонандагони литсеи рақами 3 шаҳри душанбе ба 2 гурӯҳ тақсим шуда байни ҳамқувва озмоӣ намуданд. ҳамчунин шумо ҳамарӯза аз шабакаи мо намоиши эҳсоси дилҳоро мебинед ки дар он кӯдакон дар васфи модар, ватан ва фасли зебои баҳор ҳамарӯза шеърҳо қироат менамоянд. гузаришу роликҳо низ бахшида ба ин рӯз омода шуданд ки давоми рӯз тариқи эфири шабакаи мо пахш мегарданд. тамошобинони азиз, ҳафтаи гузашта ба почтаи электронии мо якчанд мактуб ирсол шуданд ки ба барномаи эҳсоси дилҳо буд. ҳамчунин ба унвони ин барнома зангҳои телефонӣ низ буданд. падарону модарон пурсон аз он шуданд ки чӣ тавр фарзандонашон метавонанд дар барномаи эҳсоси дилҳо иштирок намуда шеърҳои худро қироат намоянд. албатта мо ба саволҳои додаи онҳо посух гуфтем ва бори дигар ба шумо низ ёдовар мешавем ки сабти шеърхони кӯдакон дар намоиши эҳсоси дилҳо ҳар ҳафта рӯзҳои душанбе аз соати 9 то 12 дар шабакаи Баҳористон сурат мегирад. бинандагони азиз, ҳоло бошад ба маълумоти шумо мерасонем ки идораи дубляжи шабакаи Баҳористон филми тасвирии Кори Карсонро бо забони тоҷикӣ тарҷума кардааст. филми тасвирии мазкур махсус барои хурдтаракони мо пешкаш мегардад. бачаҳои азиз, ин филми тасвирии омӯзиширо шумо метавонед дар намоиши хоби хуш ки аз рӯзи душанбе то ҷумъа пахш мегардад тамошо кунед. бачагон муҳити атрофро бо роҳҳои гуногун омӯхта метавонанд. сайру гашт дар кӯча, суҳбат бо одамони калонсол ва ҳамсолонашон қисматҳои муҳимтарини зиндагии ҳаррӯзаи кӯдакон аст. бо вуҷуди ин усулҳои дигари шиносоӣ бо муҳити атроф, омӯхтани рафтору ахлоқ, муносибатҳо ва қоидаҳои зиндагӣ вуҷуд дорад. силсилафилми тасвирии Кори Карсон дар бораи мошинчаи ғайриоддие нақл мекунад ки ба сайру саёҳат баромада натиҷаҳои сафарҳояшро ба тамошобинони хурдсол ҳикоя мекунад. вай ба ҳамсолонаш дар бораи олами бузурги атроф ва хусусиятҳои он нақл менамояд. тамошобинони хурдсол ҳамроҳи қаҳрамони асосии филм ва дӯстони беҳтаринаш ба сайру саёҳати олами атроф баромада ба бисёр саволҳои худ ҷавоб мегиранд. онҳоро зимни сафар воқеаҳои аҷоибу ғароиб ва шавқовар интизоранд. филми тасвирии Кори Карсонро шумо метавонед дар намоиши хоби хуш тамошо кунед. ҳоло бошад, чун ҳар вақта мехоҳем аз рафти шоу барномаи озмуни парвин ба шумо маълумот диҳем. бинандагони азиз, тавре шумо аллакай огаҳӣ доред, даври ниҳоии озмун ба 2 намоиш тақсим шудааст ва шумораи якуми он дирӯз пешкаши шумо гардид. шумораи дуюми он бошад айни замон омодаи танзим аст. ҳоло биёед бубинем ки дар ин намоиш киҳо иштирок карданд. дар намоиши гузаштаи худ мо қайд намудем ки ба даври ниҳоии шоу барномаи озмуни парвин 33 нафар иштирокчиён роҳ ёфтанд. даври мазкурро масъулин ба 2 намоиш тақсим намуданд ки шумораи якуми он бо иштироки 20 нафар кӯдакону наврасони боистеъдод пешкаши шумо гашт. дар намоиши дуюми даври ниҳоӣ 13 нафар дар 3 жанр баромад карданд. дар жанри вокал Мирсаид Қаюмов, Хайрулло Муродзода, Муҳаммадҷон Раҷабов, Фаррух Раҳимов ва Самандар Хоҷиев. дар маҳорати навозиш Мусо Авдиев, Ғиёсиддин Ҷураев, Хусрав Зиёдуллоев, Сафарали Ҷалилов ва Муҳаммад Ёров. дар ҳунари рақс Маҳина Нурова, Шукрона Мирзоазизова ва Дилноза Хоҷиева назди доварони босалоҳият баромад карданд.
доварон ба ин иштирокчиён низ дар алоҳидагӣ баҳогузорӣ намуданд ки натиҷаи онро шумо метавонед пас аз тамошои барнома бифаҳмед. барномаи мазкур айни замон омодаи танзим аст ва рӯзу соати пахши онро мо ба шумо тавассути роликҳои махсус хабар хоҳем дод. тамошобинони азиз, бояд бигӯем дар сомонаи мо ки рӯйхати барномаҳо барои овоздиҳӣ ҷойгир шудааст, тағйиру иловаҳо ворид гардид. Аниқтараш якчанд намоишҳо илова карда шудаанд. дар сомонаи шабакаи Баҳористон дар як гӯшаи махсус барномаҳо ҷойгир шудааст ки шумо имкон доред ба он ворид шуда метавонед ба барномаҳои дилхоҳатон овоз диҳед. дар рӯйхати мазкур барномаҳои суръат, донояк ва донишвар илова карда шуданд. агар намоишҳои зикршуда ба шумо писанд бошад, пас ба сомонаи мо www.tvb.tg ворид шуда ба онҳо овоз диҳед. айни замон намоиши ба пеш бо гирифтани 26 овоз дар ҷои аввал қарор дорад, намоиши 1 соат ва бо ҳам меёбем бо 24 овоз дар ҷои дуюм ва дар ҷои сеюм бо гирифтани 17 овоз шоу барномаи озмуни Парвин қарор дорад. тамошобинони азиз, албатта ҳар барномае дар боло зикршуда такроран пахш мегардад ва агар шумо имкон пайдо накардед ки ин ё он намоишро бубинед, пас ба сомонаи мо www.tvb.tg ворид шуда барномаҳои дилхоҳатонро тамошо кунед. ҳамчунин дар як гӯшаи сомона рӯйхати барномаҳо ҷой шудааст ки шумо метавонед онро дида вақту соати пахши барномаҳоро донед. бори дигар ёдовар мешавем ки суроғаи почтаи электронии мо иваз карда шуд ва акнун шумо метавонед ба ин суроға info@tvb.tg мактубу дархостҳои худро ирсол намоед. то барномаҳои оянда, хайр.